ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. 10 июни соли 2024 қарор дорем дар Самарқанд ва ба шумо оиди таҷрибаи ҷамъ кардани оби қатрагӣ ва додани об ба шумо як навор пешниҳод мекунем ва интервю мегирем аз бародарамон Акмалҷон, ки ҳамин дар бораи об гап мезанад. Акмалҷон, ҳамун обе ки мерезад дисодед, ҳамун об, ҳамдиёрони азиз, оба дисодед дирехт. ҳамун об аз куҷо масуд аст? Салому алейкум. Об аз таги замин 100 метр чуқур кофта қудуқ зада. Насос 50 метр бесоз аст. 1 соатда 70 куб об мепартод. ҳавзба. баъд аз ин ҳавз фақат аз бегонӣ то пагоӣ барои деҳқоноӣ об додан боға бегонӣ то пагоӣ об метавем. салқини ба нағз об мехӯрад. Ман ин бӯшкаба дория кам меандозем. Ин бӯшкаба азотҳои ҳамин бӯшкаба меандозем. азот ҷош бимерӯд кам. баъд бочка мегузарад мотор қатӣ. ани мотора инҷа ба мотор гузашта анавай через филтр боғ бимерӯд. боғма мерад. ин камхарҷ камхарҷ кардед. ҳеҷ деҳқониёба 1 гектарба 3 тонн азот корфармода бошаем. ҳозир 800 кило 700 кило кати кормон 5 маротиба 10 маротиба 10 маротиба камтар. хароҷоташ шидо кам, азот ҷош бимерад. анина канданаш ҳам онқадар хароҷот надорад. ҳавза ташкил карданаш ин клёнка клёнки ғавз пленка тайёр, ин 16 метр пленка. ҳавз ба таври када кофтаги ҳамин авомитем ин аз барои кам харҷ буданаш ҳамин кати карда шуда. ҳамин ҳавза мекунед, об мерезад, пур мекунад, оба гирифта метиҳед. ҳамдиёрони азиз, мана дидед ягон бочкаҳои 20-30 ҳазор сомона дар кор нест. мана ҳама ҳавза мекунану хокша гирдашта мебурорам, мешавад баланд. 1 метр канед, хокша партоед агар бо 3 метр мешавад. багумонам барои ки инҷа 1 метр кофтаги 3 метр 3 метр шудаги озид. 1 метр дарунша кофтаги хокша лабаша буровардед 3 метр шуд. клёнка партофтед, оба пур мекунед. чанд куб мерад об? 700 куб. 700 куб об рафтодааст. ин шабрӯз ин об мерасад шумо ба? мерасад. ҳамдиёрони азиз, бана ҳамин 700 куб об кати ҳам боғонбо мерасад. чанд гектара? 3 гектараш ба 300 кубаша метиҳам. мондагаш пиёз полиз деҳқониёба об дойсем. чанд гектар полиз? 7 гектар. 10 гектара бемалол. мерасад. ҳамдиёрони азиз, мана боз як пешниҳоди дигар ба шумо, муфид бепул. оботонро то ҳамон ҷои дар кори баред, ё ки аз таги замин, ё ки аз дарё, аз чашмаҳо. ҳавзи анам хел бошка харид накунедо. замина канда клёнка ховонед, мешудаст ҳавз. света мебиёред, тамом. мотора мемонед, мекашад, боғда дудан мегирад. дар паноҳи худо бошед. агар ҳамин аз гапҳои ман ягон майда фоида бошад, як лайк чимонед. дар паноҳи худо бошед.